иҷозатномаҳои электронӣ дода шавад ба вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон бирасонад. Канали юристиҷаи блок шидагиай. Ирам канали хидмунай беташвиш. Салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Тамошобинони азизу гиромии қадр, ба маълумоти ҳамаи шумо як ахбороти нава мерасонем. Баъдан саволҳое ки нависондагиен мехонем ҷавоб мегардонем. ҳатман якта лайк монед ва бо диққат тамошо кунед. Як қарори нав дар ҷумҳурии тоҷикистон. ҳама таҳти рақам мешавад. роҳи оҳани ҷумҳурии тоҷикистон ба технологияи муосир гузаронида мешавад. дар ҷумҳурии тоҷикистон рақамишавии муҳимтарин соҳаи стратегӣ, аз ҷумла ҷорӣ намудани барномаҳои электронӣ дар сатҳи миллӣ ва байналмилалӣ идома дорад. тақрибан 70% борҳои воридотӣ ва содиротии тоҷикистон тавассути роҳи оҳан интиқол дода мешавад. дар ин бора вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон гузориш додааст. дар ҳоли ҳозир кор барои рақамшавии роҳи оҳани тоҷикистон муҳимтарин соҳаи стратегӣ идома дорад. ҳамин тариқ барномаи электронӣ ҳам дар сатҳи миллӣ ва ҳам байналмилалӣ ҷорӣ карда мешавад ва барои ҳамлу нақли автомобилӣ ба хориҷ аз кишвар иҷозатномаҳои электронӣ дода мешавад. гуфта мешавад ки тақрибан 70% воридотҳое ки ба ҷумҳурии тоҷикистон мешавад бо тариқи роҳи оҳан, яъне ки бо тариқи поезд мешавад ва вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон тасмим гирифт ки ҳар яки ҳамира рақам бимонанд, яъне ки мисол рақамкунонӣ дар назар мешавад ва инчунин гуфтанд ки ҳар як мошине ки ворид мешавад ба ҷумҳурии тоҷикистон ё аз ҷумҳурии тоҷикистон берун мешавад иҷозатномаҳои электронӣ дода шавад. мисол мегирем, агар дар сарҳадҳо вақти ворид шидан ҳастай аз федератсияи русия нафарҳое ки ба монанди меҳмонӣ меоянд ба ҷумҳурии тоҷикистон ва варақа муҳлатшон метиҳанд. дар ҳамун варақа нависондагие ки 15 рӯз ё ки як моҳ ҳамин мошин метавонад ки гаштугузор кунад ва вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон ҳамин ҷиҳатам низ ба назар гирифт ва гуфтанд ки иҷозатномаҳои мошинҳое ки ворид мешаванд бо тариқи электронӣ карда шавад. илова бар ин, дар ҷумҳурии тоҷикистон портали ягонаи хадамоти нақлиёти электронӣ таъсис дода шудааст ки феълан дорои 4 модул мебошад, вале тадриҷан бо модулҳои нав пурра карда мешавад. ҳамзамон барои ворид шудан ба портал барои ҳамаи иштирокчиёни бозор рамзи QR-код ягона таҳия карда мешавад. гуфта мешавад ки вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон портали ягонаи хадамотии худша кушода кардагие ки ҳар шаҳрванд метавонад ба ӯ портал ворид шавад, яъне ки сайт гуфта дар назар дорем. ҳар як арзу шикоятҳои худша ё муроҷиатҳои худша ба вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон бирасонад. хоб тамошобинони азизу гиромии қадр, акнун комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. ширкати шифофармо доруҳои босифатро барои шумо тавсия медиҳад. инчунин ҳиҷома кардан барои занҳо ва мардҳо ройгон мебошад ва инчунин доруҳои гиёҳӣ барои табобати меъда, гурда, дил ва биноиши чашм. инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои зиёд кардани вазни худ ва кам кардани вазни худ. ҳатман муроҷиат кунед. як кас нависондае ки ассалому алайкум ака, дар Питер ҳам ёбед даговор мекардагӣ. трудовой договор мекардагӣ мо ҳар чизе ки осони роҳош ҳастай барои шумо пешниҳод кардесем ва хоҳишмандон метавонем ки аз ҳамун мақсад роҳҳои нишондодагии мо истифода бубарем. шамс нависондай: ассалому алайкум ака, дар канали юристиҷаи аз кай видеоканиро сар мекунед? шумо дар ин канал ҳозир видео кардесем, дар ӯ канал чӣ ба накардесем? қариб як моҳ мешавад. бародарои азизу гиромии қадр, аллакай бисёриёт медонем ки канали юристиҷаи блок шидагиай ва то охири ҳамин моҳа бояд кушода карда шавад. баъдан дар ҳар ду каналҳо кору фаъолият мекунем. ирам канали хидмунай беташвиш. мардонов нависондай: ака ба Беларусия равем, ному фамилияма Алиш кардагием, регистратсия кунам, дарахт қапам мебирояд регистратсияи оригинал кунем. илтимос ҷавоб диҳем. бародарои азизу гиромии қадр, вақте ки мисол шуморо дар ягон рейдҳо дастгир мекунанд ва ба шӯъбаҳои милитсия мебаранд, шумо худтон медонед ки тамоми муҳоҷирони корӣ дар уҷа отпечатки споридагӣ ҳастанд ва боз дар ҳолати дуюмбора бурдан вақте ки шумо отпечатки меспоред, ному фамилияи пешараи шумо мебирояд, яъне ки маълум мешавад ки шумо ҳамун нафаре ҳастед ки номтон запрет шидагиай ва ному насабтон иваз кардагиену бо роҳи ғайриқонунӣ вориди Россия шидагиен. як кас нависондаи ака 97 ки 27 шидагӣ бошанд, хизмат мебаранд.
солҳои таваллуди 1997 ки 27 шидагиян озод мебошанд. шумо солҳои таваллуда рӯзу моҳшам ба назар бигиред ва бинед ки чанд сола шидагиен, баъдан хитон хулосатона мебуроред. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум ака. Авфи депортатсияҳо мешава имсол. пешниҳод шидагӣ ҳастай, лекин аниқ нестай ки кай мешавад. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум. Як савол. Патент агар запрет бошад, ягон варианти ҳуй карданаш ҳаст ё ин ки не? Патент запрет не, яъне патент аннулировад шидагӣ бошад. Агар шумо наметонед ки то муддати 1 сол айсари нав ҳуҷҷатҳои хитона барои гирифтани патент биспоред. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум ака. Ман гости када будам. Баъди 3 моҳ биромадам, бо 2 моҳ пас Россия диромадам. Қапит мен мегам мумкин нест. Дубор гости ростай ака. бародарои азизу гироми қадр, мо ба шумо ҳамин озокира чандин бор фаҳмондагӣ ҳастем ки вақте шумо гостӣ мекунед ва муҳлати шумо тамом мешаваду аз Россия берун ки биромаден, баъди 3 моҳ ҳақ доред ки айсари нав вориди Россия бишен ва идофан баъд метавонед ки мигратсиони картаи гостӣ бигиред. Агар ки 3 моҳ шидагӣ набошаду шумо ворид бишен, мумкин нестай. Дастгир ки кардан мисол дар рейдҳо ё дар раҳрӯ, баъдан анами хел мушкилиҳо болои сари шумо меояд. Мунис нависондай. Ассалому алайкум акаи Сорбон. Оиди алимент дар ҷумҳурии Тоҷикистон камтарак маълумот медодӣ. Ҳамин чӣ хелай? Маҷбурия ё ки шароит дошта бошӣ меспорӣ, надошта бошӣ агар наспорӣ мешавад. Оиди алимент супоридан дар ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки баъди бекор кардани акти никоҳ бо тариқи ҳалномаи суд, агар ки фарзанд дошта бошед, ҳалномаи суд муқаррар мекунад ки аз ҷониби падар ба фарзанд алимент ситонида шавад. Новобаста аз рӯе ки шумо имконият доред ё ин ки не, супоридани алимент ҳатмӣ ва зарурӣ мебошад. хоб бародарони азизу гироми қадр, то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.